Libustimi ne dvojkoj naz omadagi dvojkoj naz omadagi lamiraj to kapena pa lamirajai tozai original برای شما را حاضر ما ابزار میکنیم شما ببینید دیگه کنه که نگیناش موداش چخیلا دوایکا های دوایکای نرخش 200 سوم اینا چیزش айвараш ранги стили турецкий خبری کردگی نه استیچوش هستن توی 200 сомон таки пучаш ламираҷи тозаи якум сол намуд тозаи якум сол ай ҳастай набо сирхош ҳастай сирхакош ҳастай не сирхош ҳастай баъд сияш ҳастай фака инами ҳози се та чиз омадагиай дувойка пучаша хайна шумо бинед пучашон чиқади сангра сангошон сваровскиай тоза манаи савзиш неки беҳазу ар то размер чанда дорен апа Amiyor razmer çanda da to 50 to 50 diyorum. Ay 46 to 50 lira doran. Am کسی که مثال معقول میشه شما میتونید که مدت زنگ بزنید هم واتساپ تغییر بنویسید اما چیزی معقول تونه مدت بفرمایید آنای دوایکای شما میبینین فروشنده درباره‌شون گپ میزنن نرخ یا 350 سوم دوایکای برخط بود است این برخط دیگه متریاله برخط اینا مرحمت ببینیم برخط Abaya новинка дубайский. Abaya новинка дубайский ше. Бархатный сангос сваровский дрынаш жаркаяй, бернаш полный хли вай. Бархатный оригинальный дубайский. Нархшон 350 сомон буд аст новинка. Ина нав бузург дар омадаги. Метавонед ки шумо заказ кунед. То размери чанда дорен? XL то 3XL. То 3XL доран ина. Большмерка аст. Бал шимерка ҳа неми. Бал шимерка мухрош намерезан? Не, ина сангош сваровский оригинальный. Чи? Баъд дорен ки мисол заказ шамо меоем, а? Дубойка ҳай нархиш 200 сомон. Стили дубайс қатия барош кардаги. Хой дави 100%. Айна чизое ки шумо да маълумот додем, ҳамаи ҳамё ҳози пака ҳастанд. Айна ё ҳам ҳастанд, нархоша гуфтем. Касе да ки маъқуле метавона ки занг бизана, нами ламиража, баъд наи бархтои тозара метавонед ки заказ кунед. Иёра нархша бугӯ, нархи дона чандае? No, vayan 250 сомон. 250 сомон. Нағза нахан? No, велюри яким сорт, паниш расклешониян. Серасветкай хадавой доран. Нархиш 250? Шуд. Ана дабора ҳамун нархи дона ям вояра гавза, анам блогиёра. Ё чанд халата? 180 сомон халатай большмерка, полный вышивка сангос сваровский. Вош абаяян сенамудидига, сенамуд сангос сваровский доран. Во ам размераш то 56 большмерка. То 56. Ча метавонад ки? Аз 50 то 56. Саломат бошед. Нечхе ки духтара гап зад, размерои калон ҳастанд, нархшон 180 сомон. Ман айн ҳози дубойкаҳои ҳам спортсфилда монанданд ё ҳам че ламираҷи якум сол қатияй ина нархи ё 180 сомонӣ 180 сомон ина марҳамат бинед ман ай дур мегирам ки духтаракое ки чӣ мекунанд бубинанд 180 сомон дубойка санг задагие се паласа айбаршонай се паласа айбаршонай ай пешхай англисина навистагии ҳарфоша бинед баъд иҷода пуштиш скромни ҳичи надора ама як бор дига ман айдуртар мегирам шумо бубинед марҳамат чизое ки да ҳастанд ҳози пакат нали шида ҳастанд то размерои чанда дорен хола ира без размер нибуд ҳастанд ина чиёша бубинед дар тор буги бас ина дар тор чиёш ҳастанд расветкош ҳастанд ина марҳамат расветкош ҳамин рӯз омадаги ай бор метавонед ки сразу заказ кунед ки тамом наш аҷоибот наё фасон ё дубойка ана дубойка будастан ози хайт